молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват. дуруд шунавандаои азиз, дар мавриди кӯҳна гадое ки ба мақсад бирасад ва 100 сол гузарад аз ӯ бӯи гадоӣ наравад, шумо ҳам умедворам ки шунидаед. воқеият ин буд аст ки одату амалу хислате ки шахс замони камбағалӣ ва фақирӣ мегирифтааст, ҳатман таъсири худро дар шаклгирии зиндагӣ ва фаъолияти ояндаи ӯ мерасонидааст. мушкил ин аст ки аксаран намехоҳанд эътироф кунанд ки воқеан ҳам одатҳои нохубу ношоиставу нодурусте доранд. тарки одат амрест маҳол. иловатан одатҳое ҳастанд ки намегузоранд вазъи иқтисодии шумо ва оилаатон беҳтар шавад. шумо худатон ҳамчун шахсият камол ёбеду рушд кунед. ин навбат сари ҳамин мавзӯъ хоҳем гуфт. албатта маълум аст ки касе худро қасдан ба камбағалӣ намерасонад ё қасдан дар фақирӣ зистанро ихтиёр намекунад. воқеият ин аст ки одатҳои дар камбағалӣ гирифтаи инсонҳо ё то охири умрашон боқӣ мемонад ва ё пурра аз миён намеравад. дурусттараш, инсон дигар наметавонад онҳоро тарк кунад, ҳатто агар ба қавле ба давлат ҳам берасад. он чизе ки ҳоло бароятон мегӯям, хулосаи нафаре бо номи ҷон чиз аст ки 35 сол умр дар фақирӣ ва камбағалӣ доштаасту бо пайдо кардани ҷои хуби кор тавонистааст ки вазъи худро беҳтар созад ва нафари комёбу муваффақе бошад. ғайр аз ӯ дигар ки одати мардуми дар камбағалӣ калоншударо беҳтар медонад? якум, ғизои арзону бемазза. барои мардуме ки пули кам дорад, интихоби ғизо бештар аз рӯи ҳамин ду критерия аст: нарх ва муҳлати истифода. ин гурӯҳи мардум мехоҳад ки муҳлати истифодаи он ғизо ҳарчи дарозтар бошаду нархи он ҳарчи пасттар ё арзонтар. сифату мазза мегӯед. он вақт дар бораи мазза ва сифату ширкати истеҳсолкунанда ки аз ин гурӯҳ фикр мекунад? ин гурӯҳи мардум ҳафтае фақат як бор ё моҳе фақат як бор харид мекунанд. аксаран консерва харидорӣ мекунанд. меваву сабзавоти тару тоза қимат аст ку. ҷон чиз мегӯяд ки ин гурӯҳи мардум агар ба давлат ҳам расанду қиматтарин паниру ғизоро рӯи дастурхонашон дошта бошанд ҳам, бозам дилашон барои ҳамон бутерброд бо ҳасиб ки як вақт мехӯрданд гум мезанад. дуюм, пулҳои зиёдатӣ. хеле кам мешавад ки дар ҳамёни шахси камбағал пули зиёде пайдо шавад. ҳамон миқдор пул ки шумо ҳисоби онро надонед, ҳар қадар бештар ба он ҷо ворид шавад, ин гурӯҳ ҳамон қадар бештар онро харҷ мекунад. ин рефлекси фақирии кӯҳна аст. шахсе ки ба пули каме одат карда буд, замони дидани пули зиёд ҳамон зиёдатии онро воқеан ҳам зиёдатӣ фикр мекунад ки бояд ҳатман сарф кунад. парадокс ин аст ки шахси ба пул ниёзманд аксаран пулро тез ва бебаркаш сарф мекунад. пулдор шахси аз ҷиҳати иқтисодӣ ва молиявӣ мустақил сарфакориро хуб медонад ва хароҷоти зиёдатӣ намекунад. ӯ медонад ки бояд ҳатман як буфери молиявӣ дошта бошад. ки медонад паго бо ӯ чӣ ҳодиса рух медиҳад. сеюм, тӯҳфаҳо. агар шахс пул надошта бошад, дар мавриди тӯҳфа тамоман фикр намекунад. ин гурӯҳ ба тақдими тӯҳфаҳои арзонаку қарибнодаркор одат мекунанд. бадтар бошад калонсолон шояд ин одати ӯ вазъи мушкили гузаштаи ӯро фаҳманд, аммо барои кӯдакон душвортар хоҳад буд. онҳо ку ин чизҳоро намефаҳманд. шумо ҳам шояд аз касе ҳамин ҷумлаҳоро фаҳмида бошед ки кросовкии нав дар рӯзи таваллудат мехарам. ҳамин чиз ба фикри шумо нақши кадом одату ҳолат аст? бале, шумо фаҳмидед, баъзан ҳолатҳое ҳам ҳаст ки падар баъди ба даст овардани озодии молиявӣ дигар ҳар рӯз барои фарзандаш чизе мехарад, аз бозичаҳои даркору нодаркор хонаро пур мекунад. чорум, муҳосибот. одати ҳамеша ҳисоб кардани пулҳо, тафтиши корти бонкӣ ҳам нишони ҳамон вируси фақирӣ аст ки як вақт ба шумо часпида буд. шумо мушаххас медонед ки дар киса чанд пул доред, чанд то 20 сомонӣ асту чанд то аж 10 сомонӣ ва чӣ қадар танга доред. баъзан вақт мушоҳида мекунед ки касе дар мағоза каме дуртар аз хазина молу ашёи харидаашро бо чеке ки хазиначӣ додааст муқоиса мекунад. баъзеҳое ҳастанд ки тамоми тарофаҳои идораи манзиливу коммуналиро ҳам аз ёд медонанд. панҷум, молу ашёи ниёзи аввалия. агар шахс пули кам дошта бошад, ҳатман ҳамон чизеро мехарад ки ниёз ба он бештар аст, бе он намешавад. барои мисол, шахс тобистон мебинад ки дар мағоза барои либоси болопӯши зимистона тахфиф аст, арзон, зебо, вале намехарад. ҳамон одату андешаҳое ки гуфтем аз замони фақирии ӯ боқӣ мондааст намегузорад ки ӯ ҳатто вақти пул доштан ҳам ин корро кунад. то зимистон хуш умре, ҳозир бояд тобистону тирамоҳро пушти сар кард. шахсе ки замони кӯдакӣ ва фақирии оилаи худ либоси бародарони калонии худро мепӯшид, аллакай одат кардааст чунин фикр кунад ки ҷинси навро на ҳамон вақте ки кас мехоҳад, балки ҳамон вақте бояд харид ки ҷинси доштааш дигар танг шудаву кӯтоҳ. бозам парадокси навбатӣ. инсоне ки одати замони фақириашро напартофтааст, аз шопинг ҳаловат намебарад. пул ҳам дошта бошад, барои худаш наметавонад пайваста чизи наву зебое бихарад, дилаш намешавад.
фақирӣ дар шаклгирии андеша ва тафаккури инсонҳо нақш мебозад. барои чизеро тағйир додан бояд одатҳоро партофту тарк кард. тарки одатҳои нохуб ба шумо боварии бештар медиҳад. барои рушд кардану муваффақ шуданатон заминагузор мешавад. он вақт шумо ҳатман муқобили фақирӣ ва одатҳои ба он зуҳурот вобаста иммунитет пайдо хоҳед кард. субҳон ҷалилов будам. саломату сарбаланд бошед. молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват.